дар ноҳияи баландкӯҳи муъминободи вилояти хатлон ба рушду густариши намудҳои варзиши даставӣ алалхусус футбол аҳамияти ҷиддӣ зоҳир карда мешавад. ҳанӯз соли 2016 дар ин ноҳия бо маблағгузории ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва иштироки бевоситаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон як варзишгоҳи муҳташам бо 7000 ҷойи нишаст мавриди истифода қарор гирифт, ки минбаъд дар заминаи ин варзишгоҳ ва толорҳои атрофи он як дастаи футбол таҳти унвони Шоҳин таъсис ёфт. Дастаи Шоҳин дар ин варзишгоҳ ҳамчун майдони хонагӣ дар солҳои гуногун дар Лигаи дуюми вилояти Хатлон ва баъдтар дар чемпионати Тоҷикистон байни дастаҳои Лигаи якум низ майдондорӣ намудааст. Дар доираи омодагиҳо ба мавсими нави футбол ва дар амал татбиқ намудани банди махсуси супориши протоколии мулоқоти раиси Маҷлиси Миллии Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон, раиси шаҳри Душанбе, президенти Федератсияи футболи Тоҷикистон муҳтарам Рустами Эмомалӣ, ки бо ҷомеаи футболии кишвар аз санаи 3 ноябри соли 2023 дар варзишгоҳи ноҳияи Муъминобод низ корҳои омодагии чаманзори варзишгоҳ ва рангубори ҷойҳои нишаст ба мавсими нав бо маром идома дорад. майдони марказии ноҳияи Муъминобод дар ҳолати хуби корӣ қарор дорад ва ҷиҳати равшаннамоии майдони варзишӣ аз тарафи мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии ноҳияи Муъминобод ва роҳбари гурӯҳи кории ҷумҳурии Тоҷикистон дар ноҳияи Муъминобод албатта ба нақша гирифта шудаанд дар ояндаи наздик равшаннамоӣ дар майдони марказӣ низ рӯи кор бароварда мешавад. бинобар иттилои директори варзишгоҳи марказии ноҳияи Муъминобод Каримзода Исохуҷа Иззатулло, айни замон корҳои тахту ҳамвор намудани майдони варзишгоҳ ва паст кардани алафҳои чаманзори варзишгоҳ пурра ба анҷом расидааст. дар шаҳру ноҳияҳои дурдасти мамлакат низ мусобиқаҳои оммавӣ бо иштироки дастаҳои ноҳияҳои кӯҳистони мамлакат низ роҳандозӣ шуда, дар баробари иҷрои дастуру ҳидоятҳо ва амалишавии барномаи давлатӣ дар самти рушди ин риштаи варзиш, ҳамзамон иншооти соҳавӣ низ рӯз аз рӯз бунёду азнавсозӣ шуда, шароити машқу тамрин ва баргузории мусобиқаҳо низ беҳтар гардида истодааст.